як муҳоҷири тоҷик ки ҳамагӣ 23 сол дошт бар асари фурӯ рехтани девор зери он монда ҷон бохт. дар русия боз як муҳоҷири ҷавони тоҷик ба таври фоҷиабор даргузашт. ин ҳодисаи нохуш дар маркази дилхушии мегаполис дар шаҳри Челябинск иттифоқ афтодааст. ба иттилои манбаъ, ин муҳоҷири тоҷикистонӣ рӯзи шанбе дар ошёнаи дуюми ин марказ машғул ба кор буд. ӯ бояд як деворро аз байн мебурд, вале ин девори хиштӣ ба болояш фурӯ рехт. дар натиҷа муҳоҷири тоҷик дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. феълан кумитаи тафтишотӣ ин ҳодисаро тафтиш мекунад. қаблан бар асари бархурди мошини муҳоҷирини тоҷик ба сутуни роҳ дар шаҳри Новосибирск 3 шаҳрванди Тоҷикистон сӯхта ҳалок шуда буданд.